моҳира аюи ки бекор шуда бихези хонаам дара тоза кунӣ намешава? И чангора би хона бегуна нест ку хонаи худ таъмиру тоза кунӣ чӯ мекуна? шумо ғайр аз камбудӣ мара кофтан дига кор надорен? нафоридаста бошад то нерам хонамон. то кая хеле авқото мехӯрем? мешава ягон рӯзе ки турам ош манту хеле авқото бикунӣ? авқотои нағза ёд бигирӣ? куҷо яме авқот безебаи авқоти хушрӯя пешаи туи ман гуфта будам ки ман ягон кора кардан наметонам. дидаву дониста гирифтен маку нафоридаста бошад то нерам хонамон. мара нига ман тура гуфта будам ки инстаграм ҳуина ки барои чӣ ба иҷозати ма ту инстаграм ҳуй кадӣ? ҳамаи дугонаам дора ку инстаграм видео тамошо мекунам. ҳама дугонаот ки дошта бошад ман тура ҳуй наку гуфта будам. дар уҷа бисёр одамо дар ту менависанд. чӣ сири мадод мезанен? рӯзнометен ё не? мардак нигоҳ кунен чӣ қадар зани хушрӯ дорена? чӣ дар кору хушрӯгие ки шавҳар аз занаш розӣ набоша? нафаҳмидам. марди мусулмон барои вайрон нашудани оилааш дар бисёр корҳо сабр мекунад. ман барои вайрон нашудани оиламон ҳама гапу кори туда сабр кардам. нигаҳ кун дар оина хута нигаҳ кун. зан бояд шавҳарша ҳурмати итоат кунад. аида хушрӯтар дига ҳеҷ чизе нест. хушрӯгии зан дар ҳурмати эҳтирома. шавҳар ки розӣ боша бад ҷаннат медрояд.